бодуруд ба корбарони беноят азизи радии озоди ба ҳамаи онҳое ки ин лаҳзаҳо моро дар пахши мустақим тамошо доранд шаҳлои гулхоҷа ҳастам ва соат бо вақти прага даҳ аст ва чун маъмул дар чанд дақиқаи дигар ман барои шумо хабарҳои тозаро мерасонам ва умедворам ки сесоат пас боз моро ҳамроҳ хоҳед буд дар нашри барномаи хабарӣ ки низ дар пахши мустақим тақдими шумо мешавад дар ҳамин ҷо дар озоди видео шурӯъ мекунам аз он ки гурӯҳе аз ҷавонон дар ноҳияи рушон имрӯз дар маркази ноҳия ҷамъ омаданд онҳо мегӯянд гуфтушунидҳои пешина бо раиси вилоят ёдгор файзов ва маъмурони кумитаи давлатии амнияти милли натиҷае надоданд ва мақомот дубора хостори таслими ҷавононе шуданд ки ба қавли онҳо ҳангоми амалиёт халал расонданд як намояндаи ҳукумати ноҳияи рушон гуфт ҳаминҳоло дар назди ҳавлии ҳукумат мардум ҷамъ омаданд ва раиси ноҳия ба наздашон баромадабо оно субатдорадвай гуфттақрибан ҳафтд нафар далер сокининоияирушон дар суҳбат бо раиозодӣ гуфт мақомот даҳ рӯз муҳлат додааст то ки афроди гумонбар худро ба дасти онҳо супоранд аммо каси гуноҳи онҳоро намегӯяд ва ҷурмашон ҳам маълум нест ба гуфтаи ин ҷавон дар сурати радди ин талабот мақомот таҳдид мекунанд ки зидди саднӯ нафар парванда мекушанд ин саднӯ нафар ки ҳастанд ва гуноҳашон чист ягон кас намедонад гуфт далер ба қавли тазоҳркунандагон таошои یادگور فایزف رئیس ولایت به نتیجه موندن بینندگان عزیز همکاران ما این موضوع رو پیگیری دارن و تفصیلات رو کمی دیرتر تقدیم شما خواهیم کرد همچنین در وبسایت رادیو زودی هم میتونید بخونید ширкати юнистрим тасмим гирифтааст тарифи пардохтҳои интиқоли пули русиро ки аз си ҳазор рубли русӣ поинтаранд кам кунад акнун тариф барои пардохти интиқоли рубл то охири моҳи август аз як фоиз камтар хоҳад буд дақиқтар бигӯем 0ол асд навд пан фоиро ташкил хоҳад дод барои интиқоли пардохти доллар ва ё евро фоиз гирифта намешавад дар тоҷикистон беш аз ҳазору дусад марказ дар шаҳрҳои душанбе хуҷанд бохтар кӯлоб истаравшан бо шабакаи юнистрим ҳамкорӣ доранд ба муштариёне ки пули худро тариқи онлайн аз корти юнист ва бонки мобилӣ истифода мебаранд тариф 0н ф ро ташкил хоҳад дод бояд гуфт ки соли гузашта бонки милли бо таъсиси маркази ягонаи интиқоли пул ҳамкориашро бо чанде аз ширкатҳои маъруфи пулфиристӣ қат кард то он замон д фози пули интиқолии муҳоҷирон тавассути ширкати залатая карона сурат мегирифт ки ҳоло дар тоҷикистон истифода намешавад ба маркази ягонаи таъсисдодаи бонки милли то кунун танҳо Sejabaka in Tkoli Polirusi, Unistrium, kontakt, dva Western Union Paiva Sudan. вабинандагони азиз ёдовар мешавам ки дар барномаи хабарии имрӯз суҳбати муфассале хоҳем дошт роҷеъ ба фармони нави владимир путин президенти русия дар робита ба патенту регистратсияи муҳоҷирон ки дирӯз ба имзо расид ва шумо метавонед дар бораи чунучарои ин фармон огоҳ шавед ва ба саъми шумо муҳоҷирони азиз онҳое ки пайваста аз мо дар бораи кай кушода шудани марзҳо мепурсед мегӯям ки мо ин мавзӯро пайгирӣ дорем ва кӯшиш мекунем ки дар робитаба савол аз мақомоти тоҷикистон ва ҷониби русия посух бигирем дар давоми рӯз фикр мекунам агар ҳар посухе ба дасти мо расид мо шуморо огоҳ мекунем вале хотиррасон мекунем ки то ҳанӯз марзҳо байни тоҷикистону русия ва дигар кишварҳо ки бо тоҷикистон ҳамсарҳад ҳастанд баста боқӣ мемонанд ва парвозҳои мунтазам ҳанӯз барқарор нашудаанд ва маълум нест ки кай ин парвозҳо барқарор мешаванд шараф турсунзода раиси додгоҳи ноҳияи айниро ки ҳамагӣ чаҳор моҳ пеш ба ин мақом таъин шуда буд барканор карданд дар фармони раиси ҷумҳурии тоҷикистон аз понздаҳуи июн сабаби чунин тасмим кирдоре гуфта шудааст ки шану эътибори судяро паст мезанад тафсилоте аз ин бештар дар даст нест турсунзода то моҳи феврали имсол ба ҳайси додраси додгоҳи ноҳияи айнӣ кор мекард ва чаҳор моҳ пеш масъули додгоҳ таъин шуд ҳафтаи пеш раиси додгоҳи шаҳриҳисор зайдулло собирзода низ бо айни иттиҳом аз мансабаш барканор гардид баъзеазскинни тоикистон додрасҳоро ба эълони ба бовари онҳо ҳукмҳои ноодилона ва суистифода аз мансаб муттаҳам мекунанд коршиносон маоши кам ва мустақил намудани додгоҳҳоро аз сабабҳои асосии чунин вазъият мепиндоранд дар даҳ соли ахир б5 додраси додгоҳҳи тоҷикистон ба зиндон маҳкум шуданд ва феълан дар тоҷикистон ч5 додрас кор мекунанд яке аз муовинони раиси ҳизби сосиалдемократи тоҷикистон иддао дорад ки мақомоти интизомӣ монеи мулоқоташ бо намояндагони сафорати олмон дар душанбе шуданд маҳмурот одинаев гуфт мулоқот бояд рӯзи дувоздаҳу июн сурат мегирифт ва ӯ дар бораи вази ҳизбҳои сиёсӣ ва мавридҳои шиканҷа дар тоҷикистон чанд пешниҳод кардани буд аз сафорат низ ба ман занг зада гуфта буданд ки бо ниқоби тиббӣ ҳозир шавам чанд лаҳза пеш аз мулоқот ногаҳон маро ба идораи корҳои дохилии ҳисор даъват карда гуфтанд ки беҳтар аст наравед ал кардӯ радиои озодӣ барои пайвастан бо сафорати олмон дар тоҷикистон ва дақиқ кардани масъалаи мулоқот то ин данбе натиҷа буд маҳмурот оддинаев иддао дорад ки дар бораи мулоқоташ касе хабар надошт ва тахмин мезанад ки эҳтимол мақомот суҳбатҳои телефонии ӯро гӯш карданд ва нигарониаш низ аз ҳаминҷост дар ҳоли ҳозир раёсати ҳизби сосиалдемократи тоҷикистон тасмим дорад бо пахши изҳороте аз мақомоти интизомии ҳисор шарҳи ҳодисаро тақозо кунад бар асоси қонуни тоҷикистон оид ба ҳифзи маълумоти шахсӣ ки ду соли пеш дар моиию соли д з8д аз тарафи маҷлиси намояндагон қабул шуд ҳифзи маълумоти шахсӣ аз тарафи давлат кафолат дода мешавад мақомот ҳамвора гӯш кардани сӯҳбатҳои ҳамаи сокинонро рад карданд вале мегӯянд барои пайдо намудани изи ҷиноятҳо ва бо ризояти мақомоти дахлдор ба таври истисноӣ баъзе сӯҳбатҳоро гӯш ва сабт мекунанд пайвандони ҳикматулло сайфуллозода узви зиндонии ҳизби фаъолияташ дар тоҷикистон мамнӯи назати исломӣ гуфтанд беш аз як моҳ инҷониб дар бораи вазъи саломатии ӯ чизе намедонанд ва хабари марги баъзе аз маҳбусон онҳоро нигарон кардааст аз оғози моҳи май ва баъди он ки мақомот мавҷудияти коронавирусро тасдиқ карданд да маҳбус фавтиданд масъулони идораи зиндоно гуфтанд марги маҳбусон аз илтиёби шуш аст на коронавируси нав лутфулло сайфуллозода писари ҳикматулло сайфуллозода мегӯядазд мй о падараш тамос надоранд қаблан мақомоти зиндонҳо гуфта буданд ки саломатии сайфуллозода хуб аст ва ҳеҷ ҷои нигаронӣ вуҷуд надорад мақомот ҳикматулло сайфуллозодаро дар доираи парвандаҳои марбут ба ҳаводиси моҳи сентябри соли дуҳазору понздаҳ боздошту зиндонӣ карданд мақомот он сол ҳоҷи ҳали муовини вазири дифоъро ба ташкили ошуб ва ҳизби наҳзати исломиро ба таҳрезӣ ва сармоягузории он айбдор карданд чизе ки раҳбарияти ҳизб дар хориҷа борҳо рад намудааст баъд аз шикояти як вакили маҷлиси маҳаллӣ аз рафтори кормандони милиса вазорати умури дохилии тоҷикистон ин вакили ноҳияи шаҳринавро ба дуроғгӯҳӣ муттаҳам кард вазорат бо нашри баёнияи расмӣ гуфт ҳангоми санҷиши иддаои муродхуҷа хушмуродов доир ба он ки даҳ корманди милиса ӯро бе огаҳии расмӣ ва бозур дар идораи милиса бурда шаш соат нигоҳ доштанд асос надорад дар баёния омадааст дар рафти санҷиш гуфтаҳои вакил тасдиқи худро наёфт чунки номбурда барои риоя накардани қоидаҳои ҳаракатдар мошингард боздошт шудааст на дар манзили истиқоматиаш вазорат гуфтааст муродхуҷа хушмуродовро ба шӯъбаи умури дохилӣ набурданд ва бо ӯ муносибати дағалона ва ҳаракатҳои ғайриқонунӣ аз ҷониби кормандони милитсия зоҳир нагардидааст вакили сиюдусола рӯзи бисту панҷуи май дар суҳбат бо радиёи озодӣ гуфт ки даҳ нафар аз кормандони шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи шаҳринов ба хона омада ӯро зоран ба шӯъба бурданд ба гуфтаи хушмуродов вақте сабабро пурсид маъмурони милиса ӯро дашном дода ва аз гиребонаш гирифта бурданд вазорат бошад дар вебсайташ ҳукми додгоҳи ноҳияи шаҳри навро аз рӯзи чру июн нашр кардааст ки бар асоси он хушмуродовро барои риоятнакардани қоидаҳои ҳаракат пҳа сомонӣ ҷарима бастанд ва гӯё вакили мардумӣ аз кирдори содирнамудааш самимона изҳори пушаймонӣ кардааст хушмуродов ки ҳуқуқшиносӣ хондааст эътироф кард ки дар воқеъ ҳодиса ҷой дошт вале масала алиӯ фаротар аз як рақами мошин аст ва ба шикоятҳои ӯ аз маҳалгароӣ ва мақоми вакили вай робита дорад хуб бинандагони азиз ин чанд хабаре тоза буд ки то ин сат дар дасти мо расид ва бо хабарҳои бештар аз ин ва бо гузоришои рӯз мо шуморо дар барномаи хабарӣ мунтазир хоҳем буд ва хотиррасон мекунам ки яке аз гузоришои мо дар барнома дар робита ба муҳоҷири тоҷик анехтараш донишҷӯи тоҷике аст ки дар русия дар уфа ба ҳангоми наҷоти ду кӯдак ҷонбохт не ғарқ шуд ва ҷасадашро аллакай имрӯз ба ватан оварда ба хок супорданд дар ин бора шумо гузоришро метавонед дар барномаи хабарӣ дар баробари дигар мавзуот тамошо кунед ман шуморо мунтазирам то он вақт худонигаҳдоратон ва сипос ки бо мо ҳастед